Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Оиди ами почҳои плита тез ов мешаванд. Ана ман медонӣ чӣ хеле мекунам бачо. Инами болтае ку обични бисёри хонаҳода болта гайка ҳаст. Контрагайка кунен ду тараф ҳам хе почача монен. Мешавад мустаҳкам. Мисол баландак мешан, инҷа гармиш озод мебурояд, ҳам безопасни дрыж намесӯзад, ҳам хе плюсҳои хича дорад. Ана одаме ҳастае ки ҳаминҷа чӯб мемонад, кндача, инам хеле. Ишам мисол вариант. Иш хлеб ами бояд ам хеле баландак бошад. Гарани бод хуб мешавад. Ина нигоҳ кунед чӣ хеле нигоҳ чӣ хеле овушдагие. Дидин? Ина овушдагие. Инаи обложкаи турш. Обложкаи турш. Инаи дарунаш аз нишонтон метиҳем. Марамат кака. Не акаҷон. Подшипник ҳамин каси запчастиҳои велик мефурӯшад ҳавоӣ да яка. Камтар болода 4 магазин боло. Ана баъд бачаҳо мо курси обучени сар додистем. Курси обучени метавонед бо номнавистон кунем. Нами ҳар якташа мо шумода чӣ мекунам дастма задам. Я духовкаи удилшит кушодумаш дастма задам. Нигоҳ кунем. Ман мехоҳам ки подключени хушрӯ ба осонӣ ба вариантҳои хуб бо омӯзонам ҳар яктатона. Номеро 985 77 90 91 ҳатман подписатсия кунед барои фоидаи худтона. Қайларави қайла. Зинда бошед. Велико.